тафтишоти қазаияи Крокус ба охир расид. Кумитаи тафтишоти Русия тафтишоти қазаияи амали террористро дар толори консерти Крокус Сити Холл ба охир расонидааст. дар ин бора расонаҳои русӣ хабар доданд. Олег Власов, адвокати яке аз гумонбарони ин ҳодиса, дар суҳбат бо хабаргузории ТАСС гуфтааст, ки амалҳои тафтишотӣ доир ба амали террористӣ дар Крокус ба охир расиданд ва акнун маводҳоро барои шиносоӣ бо гумонбарони ҳодиса пешкаш менамоянд, вале ба гумон аст, ки парванда ба зудӣ суд ирсол гардад, зеро бо гумони даст доштан дар ин ҳодиса беш аз 1000 нафар боздошт шудаанд. Интизор меравад, ки то солгарди сар задани ин ҳодисаи нохуш, яъне охирҳои моҳи март, парванда барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол карда мешавад. ёдрас мешавем, ки амали террористӣ дар толори консерти Крокус Сити Холл санаи 22 марти соли 2024 рӯй дода 4 нафар мардони силоҳдор ворidi толор шуданд ва одамони бегуноҳи ба тамошои барномаи консерти омадаро тирборон намуда толорро оташ заданд ва бо мошин нишаста фирор карданд. бар асари ин ҳодисаи ваҳшатнок 145 нафар кушта шуда, даҳҳо тани дигар захмӣ шуданд. хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram ва Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.